рекорди бехоби ба Реми Гарнер тааллуқ дорад, ки 264 соату 30 дақиқа хоб нарафта буд, ки ин 11 шабона рӯзро ташкил медиҳад. Баъди соли 1963, вақте ки ин таҷриба сабаби иллатёбии вазнини ӯ гардид, чунин озмоишҳо манъ карда шуданд. Салом, тамошобинони гиромӣ! Шуморо дар барномаи «Ту барои ман азизи» хайрамақдам мегӯем. Имрӯз мо дар атрофи мавзӯи истироҳат ва хоб сухан мегӯем. Барои хушсифат ва самаранок кор кардан, хуб ва босифат истироҳат кардан лозим аст. Организми инсон тавре офарида шудааст, ки меҳнату истироҳатро андарҳам кардан ҳаётан муҳим аст. Мелатонин ҳормони хоб аст, ки дар эпифиз ғадоди ҷалғуза шакл, узви изофи мағзи сар, ҳосил мешавад. Ин ҳормон ба мисли дирижёри оркестри калон дар мутобиқсозии биоритмҳо ва тамоми равандҳои бадан иштирок мекунад. Он инчунин ба системаҳои ҳормонӣ ва масъуният таъсири маҷбуӣ мерасонад. Рӯйафтодагӣ ва изтиробро бартараф месозад, хобро ба эътидол меорад, раванди пиршавиро ба таври назаррас суст мекунад. Мелатонин пас аз соати 8 шаб ҳосил мешавад ва авҷи ҳосилшавии он аз 11 то 12 фаро мерасад, ба шарте ки ҳуҷраи шумо торик бошад. Агар дар ин вақт дар хонаи хобатон чароғ фурӯзон бошад, шумо дар назди компютер ё телевизор нишастаед, ба кори машғулед ё сайру гашт мекунед, организм мелатонини барояш хеле зарурро дарёфт намекунад. Бо гузашти вақт ин боиси пиршавии бармаҳал, бемориҳои рӯҳӣ, ихтилоли мубодилаи моддаҳо, фарбеҳӣ ва ҳатто саратон мегардад. Одамоне, ки аз 6 соат камтар хоб мекунанд, нисбат ба онҳое, ки 7-8 соат хоб мераванд, 5 маротиба зиёдтар ба бемориҳои сироятӣ гирифтор мешаванд. Аз ин рӯ, агар шумо солим будан мехоҳед, қарори соати 10 шаб хоб рафтанро қабул кунед. Инсон наздики сеяки ҳаёти худро дар хоб мегузаронад. Бинобар ин, таваҷҷӯҳи махсус додан ва кӯшиши онро кардан лозим аст, то хоб солим ва босифат бошад. Чанд тавсия барои хоби хушсифат. Якум, ҳавои тоза. Ҳавои ҳуҷраи истироҳатро пеш аз хоб тоза кунед. Дуюм, намнокӣ. Дар зимистон асбобҳои гармкунии барқӣ ҳавои хонаро месӯзонанд. Дар канори ин гуна асбобҳо зарфи пур аз обро гузоред. Сеюм, рахти хоб ва болишти бароҳат омили муҳими хоби хушсифат аст. Чорум, 2 соат пеш аз хоб телефон, телевизор ва компютерро хомӯш кунед. Панҷум, пеш аз хоб хабарҳои ҳаяҷонангезу изтиробоварро тамошо накунед. Шашум, кӯшиш кунед пеш аз хоб фикру андешаи мусбат дошта бошед ва лаҳзаҳои хушеро ба хотир биёред, ки мехоҳед барои онҳо офаридгорро шукр бигӯед. Боз як омили муҳиме, ки метавонад ба сифати зиндагӣ таъсир расонад, ин дар давоми ҳар ҳафта ҷудо намудани як рӯзи истироҳат аст. Кӯшиш кунед аз ташвишҳои ҳаррӯза дар як ҳафта як рӯз истироҳат кунед. Имрӯзро барои истироҳату оромӣ, барқарорсозии нерӯҳои ҷисмонию зеҳнӣ ҷудо намоед. Фаъолияти худро дигар кунед, ба сайри табиат бароед, вақтатонро бо оила ва наздикони худ гузаронед. Китобиро мутолиа намоед, мусиқии классикиро гӯш кунед. Инчунин рухсатии меҳнатиро дар саёҳат ба кишварҳои дигар дар огоҳи табиат гузаронидан ба манфиати шумо хоҳад буд. Агар саёҳати кишвари хориҷа ба шумо муяссар нагардад, ғамгин нашавед. Дар кишвари мо низ маконҳои тамошобоб зиёданд. Дар хотир доред, ки истироҳат гарави саломатии қавӣ ва аҳволи хуби шумо аст. Дар инҷо барномаи мо ба поён мерасад. Саломатию офияти шумо орзую таманнои мост. ба канали мо бипайвандед ва шарҳу эзои худро нисбати ин мавзӯи хеле муҳим ба мо бинависед. Хайр то вохирии навбатӣ.